давоми 6 моҳи аввали соли 2021 мақомоти ҳифзи ҳуқуқи вилояти Суғд 220 ҷиноятҳои экстремистию террористиро ошкор кардааст ки ин рақам дар муқоиса бо ҳамин давраи соли гузашта 13 ҳолат камтар мебошад. Дар ин бора Субҳи имрӯз санаи 16 июл прокурори вилояти Суғд Фурқат Хоҷазода ҳангоми нишасти матбуотӣ иттилоъ дод. Вобаста ба ҷиноятҳои экстремистию террористӣ тафтиши 39 парвандаи ҷиноятӣ нисбати 90 нафар ба итмом расида ба суд ирсол карда шудааст. ин натиҷаи он аст ки мардуми вилояти Суғд сиёсати имрӯзаро дарк карда барои пешравӣ ва нигоҳбонии мардум ба ҷиноятҳои экстремистию террористӣ шомил шудан худдорӣ намуда истоданд. вобаста ба ҷиноятҳои экстремистию террористӣ аз ҷониби мақомоти ҳифзи ҳуқуқи вилоят тафтиши 39 парвандаҳои ҷиноятӣ нисбати 90 нафар ба итмом расонда ба судҳои дахлдор фиристонда шуданд. муҳтарам рӯзноманигорон, дар давраи ҳисоботӣ аз тарафи муфаттишони Мақомоти Прокуратураи вилоят 1003 парвандаи ҷиноятӣ ба истеҳсолот қабул карда тафтиши пешакӣ 544 адади онҳо нисбати 644 нафар ба охир расонида барои моҳиятан баррасӣ намудан ба судҳои дахлдор фиристонда шудааст. Мақомоти Прокуратураи вилояти Суғд дар самти мубориза бо экстремизму терроризм диққати махсус ба ошкору аз байн бурдани таълимоти ғайриқонунӣ динӣ равона карда дар якҷоягӣ бо дигар мақомоти ҳифзи ҳуқуқ 36 ҳолати таълимоти динии ғайриқонуниро ошкор кардааст. ҳамаи шахсони гунаҳкор, яъне таълимдиҳандагон ва волидайни таълимгирандагон ба ҷавобгарии маъмурӣ кашида шуданд. ҳамчунин яке аз мавзӯъҳои пурбаҳси нишасти хабарии прокурори вилояти Суғд ин ғарқи 4 нафар хонандаи мактаб аз Истаравшан ба дарёи Сир буд ки тақдири омӯзгор ва роҳбаладон чӣ шуд маҳсуб мегардид. шаҳри Истаравшан барои сайру гашт ва обозӣ кардан ба ҳудуди шаҳри Хуҷанд омадан бо ҳамроҳи омӯзгоронашон санҷиш аз тарафи прокуратураи шаҳри Хуҷанд рафта истодааст. ин таҳти назорати прокуратураи вилоят мебошад. баъди пурра маълум шудан санҷиши пурра ва ҳаматарафа оид ба оне ки аз тарафи ки ва аз ягон хунукназарӣ аз тарафи муаллимон ё директорони мактаб агар бошад оид ба ин ҳолат қарори қонунӣ қабул карда мешавад ва нисбати шахсони гунаҳкор чораи қонунӣ дида мешавад. дар нишасти матбуотии прокурори вилояти Суғд иттилоъ дода шуд ки давоми 6 моҳи охир мақомоти прокуратураи вилоят тафтиши пешакии 544 адад парвандаҳои ҷиноятиро нисбати 644 нафар ба охир расонда барои моҳиятан баррасӣ намудан ба судҳо ирсол намуд. зарарҳои моддии он ба миқдори 1 миллион 450 ҳазор сомонӣ барқарор карда шуд. ҷиноятҳои хусусияти коррупсионӣ дошта низ ошкор гардидааст. аз тарафи мақомоти прокуратураи вилояти Суғд 159 адад ҷиноятҳои коррупсионӣ ва иқтисодии хусусияти коррупсионӣ ошкор карда шудааст ки онҳо мавриди баъзеашон мавриди тафтиши пешакӣ қарор доранд ва дигарашон барои баъди тафтиши пурра ва ҳамаҷониба барои баррасӣ намудан ба судҳои дахлдор ирсол карда шудааст. киҳо бештар ба ҳамин ҷинояти коррупсионӣ даст даданд? ҷиноятҳои хусусияти коррупсионӣ аз тарафи кормандони кумитаи замин, аз тарафи раисони ҷамоатҳо, аз тарафи мутахассисони корхонаи фаръии давлатӣ ба қайдгирии молу мулки ғайриманқул дар ҳудуди вилояти Суғд. нишасти матбуотии прокуратураи вилояти Суғд беш аз 1 соат давом карда наздик 35 масъала мавриди таҳлил қарор гирифт. мавзӯъҳои марзӣ, таҷовуз ба номус ва ҷиноятҳои вазнинро дар гузоришҳои минбаъда мавриди баррасӣ қарор хоҳем дод. гузориши Мафнушкур ва Юсуф Юнусов барои барномаи иттилоъоти хабар.